боз ҳам духтарако пеши апаи Шанӯза омаде. Ман салом новинкои хушро овардагиам. Киртошон медонен аз 80 сомон сар меша. бовар мекунен инамҷа ҳар он чизе мебинен кирта двойка аз 80 сомон сар меша то 140 сомона. Ай ҳама қимат боршон 140 сомона. Ина киртои фасон двойкои хушро. баъд инчунин анаи ласина ваё ҳаста. Ино бо 25 сом сисмана. 25 сомон мана марҳамат хоҷомои хушро ласинои фасон хоҳен 25 сомон дар ҷои апаи Шанӯза. Бозори Корвон тарафи Тило бозор марҳамат биёен духтаро ҳафтум дарвоза ина нӯҳум қатор ҳафтум дарвоза ки ворид гаштен якум одам мешаванд ба осонӣ пайдошон мекунен боро беҳад хушрӯай бисёрай интихоб зиёдай марҳамат нависен агар омада натонен доставкатон мекунанд. ина духтарако бисёриё хоҳиш мекарданд бори арзон марҳамат апаи Шанӯза шумода двойкои 80 сомона овардай киртои 80 сомона беҳадам фасонакан ё расветка доранд бо расветка доштиян размер доштиян марҳамат ина дар кортон боша инеш двойка нигоҳ кунед чихел дарози хушрӯай брукшкати 80 сомон ҳамагӣ марҳамат духтаро каседа дар корай диден ӯ кирто бо то 60 размер доштай ҳамагӣ 80 сомон успед кунен биёен бозори Корвон тарафи Тило бозор даен ҳафтум дарвоза нӯҳум қатор ҷои апаи Шанӯза интихоби борошон хеле зиёдай арзонай марҳамат биёен омада наметонен рақамо ҳаст дар рӯи экран нависед доставкатон мекунам. ира бинен духтарои қахшрувай медонен чанд сум 100 сомона дар ҷои апаи Шанӯза анамхе двойкаи фасон ҳамагӣ 100 сомон успед кунен ина расветкооша бинен чанд расветкаи хушрӯ дора брукошона бинен бо чихел хушрӯай нархаш ҳамагӣ 100 сомон беҳад фасонай арзонай бозори Корвон тарафи Тило бозор ҳафтум дарвоза нӯҳум қатор инем якум одам мешаванд баъд анаи кирторам 100 сум кардагиана диден аксияи беҳтарин дар ҷои апаи Шанӯза ҳамаи расветкош ҳамаи размерош ҳастай успед кунен духтаро тамом нашида омада харидорӣ кунен инеми киртоҳо двойко 100 сомон шид рақамашон ҳаст ина дуюм қаторам 100 сумая ҳамаш ина нигоҳ кунед дуюм қатор чӣ намуде мебинен инҷа кирта пучаям ҳастай платяам ҳастай 100 сомон рақамо ҳаст нависен маълумоти бештар аз хичон пайдо мекунем. ҳамхе киртои фасони белмандо овардаи апаи Шанӯза платян бинен чихел хушрӯ расветкоош кати нархаш 120 сомона ина марҳамат каседа дар корай 120 сомони ана иношам диден тигракош диден хушрӯча размерашон чихел боша ино 46 то 52 ваёш маладёшкай то 52 и то 60 ҳастай чихел фасонак 120 сомона хушрӯ духтаро диден 120 сомон размерашон стандартта ине ки то 60 мумкин шавада диден духтарако беҳад хушрӯ шушта мепӯшен глакоша бинен гарошкора бинен чихел фасонакай ҳамагӣ 120 сомон духтаро паплинош бо ғавси фасонай шушта мепӯшен бозори Корвон тарафи Тило бозор даян ҳафтум дарвоза ина биёен ҳафтум дарвоза нӯҳум қатор ҷои апаи Шанӯза двойкои апаи Шанӯзаро ҳамиқа мухлисош бисёранд барое ки ҳам дарози хушрӯая ҳам арзонай марҳамат ина брукош кати омадай новинкои фасон 120 сомон ина успед кунен дидена духтаро то 60 размер ҳастай чанд гул дора чанд расветка дора марҳамат оригинал беҳад духтуш фасон ҳамагӣ 120 сомон бозори Корвон даян ина мучам ҳастай диден духтаро шумо биёен двойка дар кортон боша ҷои апаи Шанӯза ай 80 сомон сар мешава нархи двойкои фасон бозори Корвон тарафи Тило бозор марҳамат духтарако ҳафтум дарвоза нӯҳум қатор ҳар он чизе ки мебинен ҳозир ҳамаш да аксия рафтестай ҳамаша арзон кардагиан. ира бинен духтарои қа хушрӯчаян анами кирто новинка ҳамагӣ 140 сомон будай дар ҷои апаи Шанӯза марҳамат иглчоша бинен чихел хушрӯ стилаш туркӣ духтага баъд ана ина мучам ҳаст марҳамат дар кортон боша анамхе паплинакои фасон материалаш белбандои паплини ғавси хушрӯ 140 сомон размерашон чихел боша ай 50 то 60 ҳастай баъд ана инора нигоҳ кунен ана иноям паплинакои балшимеркаи фасон ино дидена ё 130 сомона на ино бо то 64 размер дошта бовар мекунед размерои батал мепурсанд марҳамат ина размерои батал дар ҷои апаи Шанӯза ҳаст
بیاین دخترها خوشتگیش ببینین رسویتکاش هم دوخچم عجایبه شما بیاین از نزدیک ببینین بازار کاروان در این طرف تیلا بازار هفتم در بازار نهم قطار دخترها نگاه کنین کرتا دوایی که چیزی که میگیرین خوزی اپش هنوزا 80 سوم 100 سوم 120 سوم الان خیلی کداگه قیمت بارشون 140 سومونه که اونمو 200 چند سوم پپلینا کویای 140 سومون شدگی مرامت رقمو هست زنگ زنین در و ککش مدت استفاده میکنن